ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи. Ҳама каса бар дуруст созен хубен, саломатиётон хубай, настроениятон созай, кору боро ништияге ҳама зурай хи. Гӯш кинем бар дуруст дар имрӯза навор чи ҳастай? Хонаҳои арзон ҳастай, ай шаҳри Душанбе бисёр кардаган, бисёраш ҳамин пеши бозори Корвон ай. Квартира ҳастай, ай шаҳри Душанбе ба чизи чораш. Хулоса бар дуруст ҳама ҳамин хонаҳои десен ҳамаш ай шаҳри Душанбе ай. Ай ала умон десем ай шаҳри Душанбе, ай шаҳри Хуҷанд, ай шаҳри Бохтар. Фақат бар дуруст гуфтум ки подписатсия кардаги бошен, я рӯз на я рӯз хонаҳои махкули дилтона меоен. Аз киҷо хона замин квартира дар коя дар комментария бинависед, ма арзонтар ёфта дар канал мемонам. Ва касе ки хона дора, машин дора, квартира дора, чизе ки барои фурӯхтан доред, метавонед тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунед, мо барои харидоро я рекламаи созиш мекунем. Мисли ҳар вақта адон лайкира бичхен, касе дар канали мо меҳмонед, форатон ки хонаҳои арзона пропуска накунед, дар канали ма подписатсия кунед. Рафтем ака. дӯстони азиз, пешаи хонаҳоро сар кардан рекламача дорем. Ана як фирмаро тавсия метиҳем, кор фақат барои занҳо, фақат мисол барои хӯаро ва пашко. Фарқш нест шумо дар Тоҷикистон бошед ё дар Россия. Мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигиред. Пас ҳамин рақамҳои десен ана дар WhatsApp бинависен, апай тахминаш мода мефаҳмонад ки чӣ хели корай ва чанд қа даромад дора. Чанд қа олик дора, чӣ хели корай, а пашко ана хӯаро, мисол модаро шумо бинависен, ин кор барои шумо ай. Бардурои азиз, илтимос шумо нанависен ки ин кор барои шумо нестай. Умуман ин кор шумо да дахл надорад. خلاصه бачаё чак хона да боши таксиара баландмон видео мора ба қызиқ тамошо ки кор да боши я 10 минут перекур кшеринар. Хона фши ба дур қарор дора дар шаҳри Душанбе, деҳаи Заркамар, пеши заправкаи Ориё. 4 сотиқ заминда д дар хона кардаги бания дрынж дай мега ремонт дора, ҳам медроя зиндагӣ мекунӣ. Фақат пул боша бар дур пуламети медроя зиндагӣ мекунӣ. Об свет 60 ҳуҷатор 100% гирди хона маҳкам, ошхона, ҳоҷатхона доштай. Нархиш 120,000 сомон мега, арзон мешава. 610,000 рубл мешдай. номери телефонш аст, номерош WhatsApp дора, занг зада хонаи арзон аз шаҳри Душанбе бихарен. деҳаи Заркамар, пеши заправкаи Ориё. Фақат бардур хонаҳои арзона скриншот карда бигирен, баъд видеоро тамошо кардем, ба охир да ята занг мезанен. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. хеле хонаҳо дар ягон канал нест, фақат ҳамин дар канали Сауду Тиҷи ай. гӯш кинен. хонаи фши бардур қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, деҳаи Ҳаёти Нав. 4 сотиқ заминда 3 дар хона қати кайлдори калониш кардагӣ, ремонт дора, об свет 60 ҳуҷатор 100%, заминаш боғ дора. ина бардури азиз, намерае бозор мисол мевагӣ намехарива, заминаш боғ доштай. гирди хона маҳкам, бассейн, ҳоҷатхона доштай. нархиш 135,000 сомон. арзон мекадай. бовар кам пул мешид, ҳозир мехаридимаш да. 690,000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. ҳамин видеода талайк абиҷхен шероинар, касе ки мисол ай шаҳри Душанбе ана квартираи хона кофтеса боша, иншоалло ки агар як ягон хонаша бихара, ин савобшон шумода мерасада. бардури азиз, барои ҳамун як дона лайки бепла бишкен, ҳамин видеора имо WhatsApp чи сайте дорем падилица кунен. бардури азиз, квартира фши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон. Дукомната 1 этаж 52 квадратни метр. ремонти хонара нигоҳ кунед, хи чӣ хехшурай ремонти ҳамин замонавӣ ба дараҷаи олӣ шайда. об свет 60 ҳуҷатор 100%, термос, спални гарнитур, қатишай. хулоса хел чизош стодай. нарша 280,000 сомон мега, савдо мешава. 1,406,000 рубл мешдай. номерои телефонаш аз занг зада маълумоти бештара бигирен. шеринаро оли хели хонаҳои арзон бисёр ай. на аввали чорум реклама да омадем. нигоҳ кунем бардури азиз. хонаи фши бардур қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни Корвон, деҳаи Навбуниёд д. мошин бозорам наздик будай. касе ки ина мошин бизнес боша, нами хонара бихара. 4 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ, кухни бания дар друншай. хонара бардур чӣ хеле десем ба ғишти пухта вардоштагиян. ремонти хона полни фулай мега. фули фулай да. об свет 60 ҳуҷатор 100%, гирди хона маҳкам. нархиш 145,000 сомон мега. 145,000 сомон. пул мешид, ҳозир мехаридимаш. 750,000 рубл мешидай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигиред. бачаё ча монда набошӣ, лайк ҳаюду набароварда бошӣ бо.
хонаи фишбардору қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Чоргултепа, поёни корвон. 4 сотиқ заминда ду дархона кардагӣ, кухни бания дар дриншай мега, ана полни ремонт кардагӣ ай хона. О свет 60 уҷатор 100% гирди хона маҳкам, нархш бардорои азиз 85000 сомон мега. 85000 сомон. Ҳами 4 та гова буфурӯш бовар ки пулаш меброя. 85000 сомон савдо мешава. 430000 рубл мешдай. Номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирем. бовар ки 85000 сомон дар ягон канали хеле хонаи арзон намеёвӣ. аз ки ҷое ки хона дар кор айтон бинависем бардорои қирғана, мисол ай хуҷанда, ай ваҳдата, ай сора, ай ки ҷое ки мисол хона дар кор ай то чанд сма дар кор ай дар комментара бинависен. Бардорои азиш хеле гуфтам дар имрӯза навор фақат ай Душанбе ай гӯш кинен. Хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни корвон, ана заправкаи Фирӯз. Пеши ҳамин заправкаи Фирӯз лави раҳи калон будай. Аим такси мефурӯй, мегӯй биқапен сеткора. 3 сотиқ заминда 4 дархона кардагӣ, кухни бания дар дриншай, ремонти хона зури бадай мега, ову свет 60 уҷатор 100%, гирди хона маҳкам. нархш бардорои азиз 245000 сомон. хонада на самдели меҳнат кардагӣ охи 245000 сомон мега савдо мешава. пули урси қати 1 миллион 206000 рубл мешдай. номерои телефонаш аз занг зада маълумоти бештара бигирен. ана ки бардорои азиз мегзарем ба як хонаи зури дига. бовар ками хона маъқул шид, нархш арзон айда. гӯш кинед. хонаи фиши бардор қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши молбозори Навда. ина бардорои азиз, касе ки мол бизнес боша, и хонаи зур айне ки пеши молбозори Навда будай шаҳри Душанбе, лави раҳи калон, деҳтаҷа хона 4 сотиқ заминда, ду дархона қати бания болода, ду дархона бания қати поёнда, кухни бания дар беринаш будай, ремонт дора мега, о свет 60 уҷатор 100%, гирди хона маҳкам, дарвоза часпондагӣ чихеле десен, нархиш 165000 сомон мега. деҳтаҷа хона 165000 сомон, бовар ки бепулае. номерои телефонаш аз занг зада маълумоти бештара бигирен, урусиш дар бар экран навистагиён. бачаёча ховд набара ки мегзарем ба 8 эълони имрӯза. агар хов дошта бошӣ лайка биза бира хов ки. бардорои азиз, хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни корвон, деҳаи Навбунёд 2, лави раҳи калон, 30 метр бардоро, анами 30 метр дуртар раҳи калон ай. 2 сотиқ заминда 3 дархона кардагӣ, кухни дар бериншай мега, ремонт дора хонаҳо, ову свет 60 уҷатор 100%, ана гирди хона маҳкам будай, дарвозарам часпондагӣ ай. нархиш 130000 сомон арзон мешава. 606000 рубл мешдай. касе да бардоро хонаи арзон дар кораи шаҳри Душанбе, поёни корвон, номерои телефонаш аст, имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. ана ки бардоро мегзарем бо ба як хонаи арзони дига. скриншот кинен, баъд видео зангш мезанен. хонаи фиши бардоро қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пеши молбозори Навда, деҳаи ҷавонон, 3 сотиқ заминда 3 дархона кардагӣ, кухни бания дар бериншай. як хонаш мега ремонти замонавӣ кардагӣ. мисол ягон меҳмон пеҳмон мияку, ҳами як дархонаш ремонти зур доштай. о свет 60 уҷатор 100%, нархиш 86500 сомон. 86500 сомон, 430000 рубл мешава. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада хонаи арзон ай шаҳри Душанбе бихарем, пеши молбозори Навда будай. бачаҳое ки ай шаҳри Душанбеен, бардоро апашко модаро бо диққат гӯш кинен. як фирмаро тавсия метиҳем дар шаҳри Душанбе, якм дарвозаи корвон, фирмаи ҳоҷӣ Аминҷон. яке рафтен, мисолам хеле бигӯен, фирмаи ҳоҷӣ Аминҷон. консонер, стирани машина, телевизор, холодильник, палисос, хулоса ҳамаи чизои рӯзгора доранд. хеле дастурат десен, арзонай, оптовиам мефурӯшанд, доставка дар шаҳри Душанбе доранд. ана установкаш бепулай. номерои телефонаш имо WhatsApp дора, занг зада маълумоти бештара бигирен. инам хеле чизои рӯзгор, ҳамаи чӣ мефурӯшанд, хулоса ана магазини калонай, фирмаи оптовиам мефурӯшанд. бисёре мисол магазино мераванд, ай ҳами одам мегиранд. чизош качествениян, бо сифатан, гарантӣ дора. номерои телефонаш аст, имо WhatsApp дора, занг бизанен, маълумоти бештара бигирен. адрес ана шаҳри Душанбе, якм дарвозаи корвон, фирмаи ҳоҷӣ Аминҷон. зангш бизанен.
ана бардори азиз 11 лондон омадем. Тамошо кардесен охи касе тамошо кардеса боша бага ки о ака тамошо кардесем. Хонафши бардори қарор дорад дар шаҳри Душанбе деҳаи Алабайтал мошинбозори Душанбе дай пишти 11 навес пишти 11 навес да мошин та мемонӣ мераи абед мекунӣ бо миёи мошинта қаравлӣ кардан мегирӣ 2 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ ҳоҷатхона дора ремонташ 100% овсояч ҳастай ҳуҷҷатошам 100% бидай нархиш 147500 сомон 147500 сомон арзон мешава 750 000 рубл мешдай номери телефонаш имо ватсап дора зангзда маълумоти бештара бигирен ана ми хонара гап мезанам баъд чойхӯрӣ мерам ки ташна мондам чойники шумо чой дора хонааши бардруq қарор дорад дар шаҳри Душанбе заправкаи Фирӯз деҳаи Навбунёд 4 6 сотиқ заминда 5 дархонаи бисёр кардагӣ нигоҳ кун 6 сотиқда 5 дархона чӣ хел зур ремонт дора овсояч ҳастай ҳуҷҷатор 100% гирдихона як тарафаш забор рехтагие мега нархиш 147000 сомон арзон мешава 147000 сомон 6 сотиқ 5 дархона ана 747000 рубл мешидай 747000 рубл номери телефонаш имо ватсап дора зангзда маълумоти бештара бигирен хоб бардори азиз хонаҳои фурӯш тамом шуд яда комментария фасона мехонем баъд хайрғиш мекунем самир нависае ки гил дар даруни кӯза лайка задам ба муза бо музат лоёлу набоша шабоз нависае ки гилат гили береша лайка задам ба теша файзобод ба пеш хоб ахмед нависае ки гилат гили олуча лайка задам ба паша агар нахони комментария мара отписатся мекунам иброҳим не ки зур нависае салом алейкум ана на сам дели мега ака харибат гап мезанӣ гилат гили самбақа гапзанид ранги ҷербақа муҳаммадризо нависае ки гилат гили олуча дар видеоҳот гап нест ба чаюча ана бачаи кӯча зур нависаене ки гил дар болои хараи савдутиҷи дигарай лайка биза сағира яка шери нарай мега гап нест неки ана хеле комментария нависен маҳмад раби нависае ки гил дар болои мерседес афсӯс ки мерседес дар реклама нест биги дега хуб аиҷа уҷара намебинӣ нависае ки гил дар болои биқа лайка задам ба болқа уна шоб лайка ба теша бизане хуб ана куле нависае ки гил дар болои мерседес дар чанд ҷой ака гап нест хуб абдураҳим 98 нависае ки гил дар болои бом ба ҳами гилбазми мо тамом на сам дели рост гуфтаи бардури азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки мисол хона рӯй кардан аст ки ҷое ки чизе рӯй кардан бардуро мисол ака дар имрӯза навор фақат ай душанбе буд ай душанбе хонаҳои арзон рӯй кардан бардуро ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта гуфтам хай фикр мекунам ки нархҳои зур буд аз ки ҷо мисол хона дар кора ай хуҷан ай душанбе ай мисол ваҳдат ай ҳисор ай ёвон ай файзобод мисол ай вахш ай бохтар кушонӣ ай ки ҷое ки хона дар кора бардуро дар комментария бинависен то чанд сма дар кора бинависен ва арзонтар ёфта дар канал мемонам ана бардури азиз агар подписатсия кардагӣ набошен форатон ки ҳамин хонаҳои арзона пропускат накунен канали ма дар кнопкаи подписатсия кун амура биҷиқен зангулара дар боло гишмонен тамом вақти подписатсия карден мисол мо видеои нава дар канал мондем шумо да мерава вақти агар подписатсия кардагӣ бошен зангулара дар боло гишмонен бардури азиз дӯстони азиз касе то охири видеора қатима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 бинависен ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора тамошо карден ва дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен дасти кама набинен хай бардури азиз то видеои анда худованд нигаҳбонтон боша.